Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Мана имрӯз число 9 ноябри 2025, скутер бозори Хуҷанда навор гирифтосем. Яктиги лайкои монтон, обязательно каналро подписаться кунтон. Скутерхар ва великхар одамо боша, агар марҳамат. Ма муравиҳои аз якум навор мегирем. Лайкҳои зер кара монтон, дӯстони азиз. Мана ҳамҷо сар мекунем. Ин 11 000 савдо мешавад. Аҳа, чанд ампера? Амперошам гап занда? Ампера 100 ампера, моз мотор ду 2000 волта. Аҳа, мана минаша якум аст. Мана 800 кило бор мегирад, усталчадор, бошчош, четош меғалтад. Мана инҷост. Баллон запаска ай. Аҳа. Бо криша мана мефурӯшем. Кришаш чанд пул? Мана отдельно отдельно фурӯхта мешавад. Оинаша пешанда бо. Мана ойнаш ҳай, мана фар он вай. Қӯшама фарам. Чанд пул? Запчасо 550 сом. Ин 550 сом криша худаш. Бо оина кунтон ва нархаш. Ина нархаш чанд? Ина нархаш 11 000 савдо мешавад. 11 000 сом худаш арзон мешавад бо мана. Мана ин 12 000, моз мотораш дуи ду, батарея 100 ампера, Аҳа. 12 000 савдо мешавад. Ман инҷа сарапенош будааст. Ман гуфтам онам. Баъд аз харидан нагӯйтон ки нагуфта ина. Не, не. Аммо вагон анда ба фикрам шуда ки ин чиз. Ин вагон ки меояд да? Чорта пушташанди усталчадор, ин Аҳа. таксиви нақс. Нархаш чанд пул? 12 000 савдо мешавад. 12 000 сомон савдо мешавад дар боло. Баллон маллон ҳама чизаш напанав. 2025 так ино. Баллон ҳама чиз. Запаска баллон бо ключош шама? Данкрат ключ ошад. Данкурат ключша плюс бо. Хе мана номеро телефона гап зан? 92 Аҳа. 477 55 90. WhatsApp ай. WhatsApp ай мана занг зад дома. Моторчаки худаш кор мекунад. Ҳа, мана ин двор. Як вакунча, як корфармонча бинем чи. Ман дворни кош кор мекард асан. Э хелаша якум ман якум бор досам неки мана ин. Мана на ҳамин чиз неки ручной вай. Мана. Меам нест. Мана хай номеро телефона гап зан, мана маъқул бошага занг зан мегиртон. Bo'ldi bo'lma? Ha, 11 800 сом. Чанд ампера? Чанд ампера? 70 ампер. 70 ампера мана. 6 батарея? 6 батарея. 6 батарея. Баллонон нав мана. Чанд кило бор мебардорад ай ту? 800 кило. 800 кило. Фар 5 та фар пешанда мана. Номеро телефона чанд буд? 92 212 10 0. Ако иноям фурӯшӣ ме? Доред, чанд пули? 21 000. 21 000 сомон. Дайли май ма фикра. Ҳа. Зе навистаги? Кумсому, Кумсому навистаги. Номер телефон чанд ако? 967 20 20 50 92 ки занг занед омада. Ҳа, 400 куба. Ина чанд пул? Инаш 15 000. Ама маъқул шавад, ага ма ҳозир гуфтем ки номеро ки гуфтем, ама занг занедтон. 4800 сомон. Инжектор простой ми? Турбо будааст. 4800 сомон муомила шудааст. Як бор заводи шуд. Хай баллоно на панав не мешавад, гаштаги кам кам. Бо ҳами яктими? Ҳа, якта будааст. Чиба дако бошад марҳамат. Ҳозир номеро телефонашо мепурсем, агар тиҳад мемонем. Номер телефон ҳами? 00 00 766 766 69 69 89. 89 мана. Солаш чанд? 2003 2003 2013 будааст мана. Мотор турбо. Ҳолата зуд. Хоб дӯстон, бо далчи бара скутерои фурӯши ҳа мана 1 2 3 дона будааст. Ҳа, 4 та мана ина 4 та. Моторо чӣ хел ино якубаш? Простой, турбина, турбина, простой. Инам турбина? Ай, турбина простой. Инаш простой будааст мана. Ҳозир нарху намоши гап мезанем. Якубаш чанд пул нархаш? Ай, 4,5 ҳазор. Инаш 4,5 ҳазор сомон. Муомилаш пушти баллонаш на, пешаш камага гаштаги. Корейский баллонои худаш. Баллонои худаш корейский. Ина родной, да, ина баллонои ҳамаш родной нест. Инаш дуюмаш чанд пул? Ин 4800. 4800. Бо арзон мешавад. Инаш чи? Инаш 5,5 ҳазор. 5,5 ҳазор сомон муомилаш. Ин мана инаш мотораш простой. Мана инаш чанд пул? 4800. 4800 сомон муомилаш бо мана. Ина баллонаш ҳар душам нав будад. Маъқул бошад, занг зан мегирд. Номеро телефон чанд буд? 92 706 30 07. Агар скутер даркор бошад, ҳамин одам ба занг зан мегирад, то аканели мо гап занед, то бо арзон карда метиҳад. Бо якта дигар скутери фурӯши ина 5500 сомон буд. Ин мотораш хеле. Мотораш Кайер будааст. 5500 сомон муомилаш будааст. Баллоно нав. Солаш чанд ко? Солаш 2017 мана. Агар маъқул бошад, мотораш чӣ мотораш сам, скутер С ми? Модели С будааст ана. Номери телефон чанд? 98 Аҳа. 867 49 78. Мана харидорро бошад, агар марҳамат занг зада харидор карданатон мумкин аст, дӯстон азиз. Аҳа, гап нест. Хуб, дӯстони азиз, мана инҷанда бо одамое ки велик харада ҳастад, дӯстон, барои шумо великҳо арзона пешниҳод мекунем. Мана хоҳитон варианти алюминий, хоҳитон агар мана вариантҳои оҳандороша май. Чанд пул ино? Ё метавонаш ҳамаш алюмин корейский, нархаш 550 сомонӣ. 550 сомонӣ будааст. Мана варианти алюмин, хуллас калом, 550 сомонӣ, размери баллон 26, дӯстони азиз. Чанда скоросташа? Ҳафтаи скоросташа. Ҳафтаи скоросташ будааст, дӯстони азиз. Мана кадомаш маъқул шавад, агар скриншот кун, то номеро телефонашон ҳозир гап мезанам, ҳамин номер ба занг зада или ватсапашон нависта савдо карда гиртон мешавад. 92 781 07 92 781 07. Мана ино чанд пуле? Ин ҳамаш мехоҳӣ 550 то 550 сомонӣ аксия ки будааст, мана то ҳамин ҷия будааст, мана. Материалаш алюмин. Материалаш алюмин будааст, мана. Якта оҳан ҳа 450 сомон. Мана ин оҳанина 450 сомон будааст, дӯстони азиз. Ки ба даркор бошад, марҳамат. Модели нав ду амазате. Модели нав ду амазатира будааст. Ин чанд пул? 750 сомон. 750 сомон, мана. Ино ҳамаш размери баллон 26, размери баллон 26, корейский. Ин тараф чанд пуле? 15 Подростковый, а ино? Ё размераш 24. 15 жидкостный амазатор алюмин, нархаш 1100. 100 сомонӣ. Инан 15 троси, нархаш 1000 сомон. Ин 24 750 сомонӣ. Метраш алюмин, скоросташ автомат. 92 781 07 дава занг медорам. Мена ино чанд пуле? Ин алюмино 800 сомон. 800 сомонӣ? 800 сомонӣ будааст, мана. Одамое ки арзон арзонаша мекунад, барои шумо ино арзон мана. Ҳай боли крутой велико ҳай, мана ҳозир инҷанда ва ин тарафанда ҳай бо. Зӯру зӯраша нишон тег гуфтаги одам боша, ки мана марҳамат. Чанд пул ки мана ин? Ин 1900 сомон, вилкаш дам мешад. Аҳа. 15 жидкостный добавка задагӣ рӯлаш бе, размераш 26. Вилкаш блокировка дор. Нӯчарха. Ин дуюмаш чанд пул? Дуюмаш 1500 сомон, размераш 27 ним. Жидкостный. Сеюмаш 1450 сомон, размераш 26. Иманзата дисковый. 1300 сомонӣ давомаш. 1300 сомонӣ будааст, мана инош, дӯстони азиз. Кадоматон чи хеле велик дар кора, ҳамин номерро ки гуфтам, ҳамин номерро занг зада мегирдон. 92 781 07 10. Дӯстони азиз, видеоро ки то охираша тамошо кунед, дальше боз скутер бимерем ҳозир. Ино чанд пуле? 1300 сомонӣ будааст. Мана поёнанда бо велико ай, дӯстони азиз. Ино 800 сомон. Мана ин чи? 700 сомон. Детскио нестме? Детскиошон адо шудааст, ҳамон барои бачачаҳо. Баъд аз як ҳафта бо акареево борои нав мебиёд, ҳамин бо навороша мепартоем, мана. Одамое ки во намегирад, мана корейский ки нависта мондагӣ. Подростково 750 сомонӣ. 750 сомонӣ, мана. Инаш 1000 сомон. 1000 сомон буданд, дисковый. Хай маъқул бошад, агар ҳамин номерро ки гуфтем, ҳамин номерро занг зада мегиртон. Бо о унҷанда электровеликошон, ҳа, электровелико то чанд пул? 4000 сомонӣ. 50 пул. Мана инҷа детскио сета будааст. Ин детскио чанд пул? Ё 300 сомонӣ. Ина 300 сомонӣ. Ин чанд пул? 750 сомонӣ. 750? 6. Ҳа, 650. Ина электровелико 4000 сомонӣ. 50 километр мегардад бозаям. 4000 сомонӣ будааст. Савдо мешавад бо тамото. Размери баллонаш 24. Размери баллон 24 аст, дӯстони азиз. 4000. 4000 сомонӣ будааст. Инҷа мотоциклҳои китайские. Ба фикрам, ино 7000 сомонӣ будан. Лекин напанам бениҳоят хушрӯ. 8000 сомон, 2025 солаш меояд. Напанам. Савдо шудми, тағо? Чанд ба? 7,5 ҳазор бер. 7,5 ҳазор сомон савдо шудааст. Напанам. 7,5 ming so'mga baraka bo'libdi mana shu. 2025 yili. Китайский skuter nima shu? Корейский emas, китайский skuter. Jani dutta 8,5 ҳазор сомонӣ буда, савдо мешуда. Ana mino 5 ҳазор сомон буда. Ana o'zi 5000 сомон deyapti, savdo bo'ladi. Narxi чанд bo'ldi? 6000. 6000 сомон muomala шуда. Ин чӣ хел мотораш, чӣ хел ин? Турбина. Мотораш турбина. Солаш чанд? 2013. 2013. Номро гавзан, акун баъд нишон метам. 99 799 01 00. Беҳтарин.